Салом алейкум, бародарҷонон, хуш омадед ба канали мо. Марҳамат, якте лайку подписатсия фаромӯш накунед. Лайк барои видеопахшшавии подписатсия барои ҳар боғҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ бо охороништон. Бародарҷон, ҳамин акоманда 65 сотиқ боғи зардолушонай барои фурӯш. Ин документҳои бародаро шахсӣ. ана сортҳои зандолу 65%, 60%аш бобоӣ. хурмоишай, абрикосашай. Ин дар Чилгизӣ қарор дорад, бародаро. Чилгизӣ мин кӯли ҳафтум гуфтам ба назик якам унҷанда. Рои ҳамин бародаро манам ин номери Россия экрана даҳай. Ин ватсапашам кор мекунад. Мана Тоҷикистонам дигар номери Тоҷикистон занг зетон болонгиш. Занг зетон албатта бо ин нақш бародаро да гаварной. Ин телефон ки ин камера ки дида савдока намешавад. Меритон, мебинитон, маъқул карда савдока намегиритон бародаро. Обаш ду хелае. Дуҷа об гита мешавад. масъалаи документчи абадига гуфтам буда, документҳои шахсӣ бародаро. Ин саҳмияни шахсӣ 65 сотиқ. Ман то охири видео бинтон. Дуседар хай хоничи кваничишай. Хони кванишай дуседар. ҳамин соли аввали баҳор ҳар бехпа ин кайба нигоҳ карда неку имсол ҳар бехашу имсол дуаровочки охлоти гов овра пафтагӣ. ман телефон кунтон маслаи нархаша бародаро худотон савдокара мегиритон. Телефон кунтон ва телефон ки нарха гуфта намешавад. ин худотон марҳамат кара омада дида ба чимотон сон савдокара гиритон бо нақс. худо хади одамон инсоф кара нархи арзонтаро медиҳад иншоалло. зардолуш ҳай. мана масъалаи обаш бемалол як ҳафта ва як бор об албатта мешавад. инҷо ниҳолҳои навшнониги хушрӯшудагӣ. ҷилатан желанӣ бошад хушрӯка замина боғи бо фасоҳаи фасонтар карда мешавад. поиниши мо сиёмкардаги накардим. поиниша ду қатор анорҳои шириндони хушрӯшай. ду қатор олама анор. мана бо худтон рафта савдо кунтон. барои дастгирии якҷон ташаккур. маълумоти пурраи ҳамин номер ба занг занатон албатта ҳамаша мефаҳмонанд. барои дастгириятон як бори дига якҷон ташаккур бародаро. мана меобаш. худо нигаҳбон боша.